Салом алейкум, дӯстони азиз. Кабирова, ором ша, бо дилат назана, ларзидеси. Ман тура гуфта будам ки 2024 80% пиши панҷара мерай. Ман ба гапам ҷавоб додесам? Бале. Но ман тура гуфта будам ки чи сухане ки ай даҳани ҳароми тикриса буромайгай ба даҳану ҷавоб медиҳӣ. Амахи ман тура гуфта будам? Бале. Буромада ларзидеси гуфтеси ки мора 2 сол шид Европа роҳи кесаи Тоҷикистон. Европа нафаҳмидест ки шумо экстремизм, терроризм ҳастед. Кӯшиши ман ҳамин аст ки бояд шуморан Европа терроризм, экстремизм эълон кунад. Бо як гапи дига мегӯм, агар президенти Франсия Али шава иқболи чумо дар сараш халта мекашонад, то инсон рӯиш мекунад. Барое ки президенти Франсия барша ӯ занаке ки менеста ки президенти Франсия қати заншай не. Ӯ мардакай, юбка пӯшидагиай. хай бифаҳмем ки иқболи чумо кадом давлата интихоб кардагиай. Ӯ давлате ки президенташ чумоай. Не ки меброя чумо а ислом гап мезанад. Кабирова ҷавоб медиҳӣ.